Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дуюм TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 1 декабри соли 2021 зимистонам омад. 1000 рубл 151 сомонӣ бу 10 дирам, $100 1129 сомонӣ бу 46 дирам. Дар имзонавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархи хона аз 75000 сомонӣ сар мешаванд ва дӯстони азиз хонаи кредит ҳам ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кор. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 2 этажа ҳавли мебошад, 6 дар хона дорад ва 7 сотих замин. хонаҳо бе ремонт яъне коробка ҳастанд. дар шаҳри Ҳисор ҷамоати Ориён деҳаи чанори сӯхта ҷойгир аст, лаби дарёи Кофарнихон. аз шаҳри Ҳисор то хона қариб 27 километр мебошад. хеле будай. нархаш 75000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва ҳозир бошад хонаи кредита пешкаш мекунем. тамошобинони гиромӣ, ҳамун хонаи кредити ваъда додагимон. марҳамат, ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад, коробка, сохтмон поёни корвондай аз роҳи калон 500 метр дур мебошад, назди бозорчада. кредит мешавад то 1 сола 50%ша месупоред, боқӣ мондааш дар давоми сохтмон месупоред. мошин ҳам қабул мекунанд. хона айни ҳол шартнома мешавад дар нотариус. соҳибуш мегӯяд ки канализатсия дора, об свет ҳама вақта. хонаҳо падъабой тайёр мекунем, дарҳо, тирезаҳо, ванна, унитаз, умывальник, даруни хонаҳо шпаклёвка мекунем. нархаш 175000 сомонӣ бо муомилаам дорад. чӣ хеле ки гуфтем, ҷойгир аст дар поёни корвон, 500 метр аз роҳи калон дур мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ва ин хонаи кредит мебошад. тамошобинони гиромӣ, дигар хонаҳо кредит нестанд, фақат ҳамия кредит, дигарош не. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар цоколни этажи бинои навастройка. цоколни этаж ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. полу подвал меган, май дача трезача дорад. дӯстони азиз, ремонти нав дорад. дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. доми 65А, навастройкаи ҳоҷи Анвар, назди роҳдай ориентир, пушти масҷиди Такво. ҳама достопримечательностиҳо дар наздаш ба гуфти соҳибаш. нархаш 176000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон 2, пеши посольствои Америка дар лави раҳда, пешашда мактаб Садиқ ҳаст, поликлиника 300 метр дур мебошад. ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар ҳафтумо шонаи бинои навастройка ба чизу чораш фурӯхта мешавад. хона беҳтарин ремонт кардагия, холодильник, кондитсионер, телевизор, кухонӣ, гарнитур ҳамаш меистад. нархи хона 395000 сомонӣ ва дӯстони азиз, алишам мешавад. бо хона дар территорияи 65 микрорайон бошад, 3 то 5 этажа бошад, мешавад болои сум метр, мегӯяд соҳибуш. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. марҳамат, санг занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, 10 сотих замин, 3 дар хона, фундаментҳои анҷомхонаш рехтагиай, дар ҷамоати меҳвар ҷойгир аст. нархаш 230000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. ин номеро WhatsApp ва эмо доранд. дар центри маҳаллая, мактаб қариб шудай, об проблема нест. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештара Ленский район, заправкаи Фирӯз, дарвозаи Лоҳур, деҳаи Таиланд.
нархаш 250 000 сомонӣ наличӣ бо савдо мешавад. замин 6 сотиха 4 дар хона калидор баня дар дарунаш берунда туалет баня ҳаст. свет дорад, ҳавзи 15 тоннага дорад, забор надорад. дар назди мактаби 18 ҷойгир аст. мошин ҳам бошад, алиш мекунем. рақамҳои соҳибаш барои тамос дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар ваяннигарадок думи 5 этажкада дар 4 ошона ҷойгир аст. 2 хонагая лекин 3 хонага кардагианша кухнишам хона кардагиан, барои он ки балкони калон дорад, кухнира дар балкон буровардагиан. тирезаҳои нав дорад. нархаш 350 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. имо ватсап дорад. мутаассифона суратҳои дарунаш нест, лекин ремонтуш миёна мебошад. балконуш 2 ба 6, зал 5 ба 340, дигар хона 3 ба 40 ба 430 ва детскиш бошад 260 ба 3 мебошад. ремонти миёна дорад, чӣ хеле гуфтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар пештара Курган-Тюбе як хонага бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи дом аз 5 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар шаҳри бохтар, кӯчаи ваҳдат. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархи хона 180 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар 2 хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дар доми панелӣ ҷойгир аст. бо подвалу агародам дорад. дар ламанос хатлон 15 қарор дорад. харидори конкретни занг бизан, беҳуда занг назанен, илтимос мегӯяд соҳибаш. нархаш 250 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе як хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка. айни ҳол сохтмони бино қариб ки буд шудагия фасадча задестанд. рӯ па рӯи мачити навда ҷойгир аст. кадоме надонад дӯстони азиз, хобгоҳи донишгоҳи миллӣ ҳастак. рӯ па рӯи ҳавайда ҳамин территорияи лучоб сар мешавад. аз ҳамин раҳи калон мегузарӣ, тақрибан 1 километри дига бо болотар мерай, территория ҳамин хона мешавад. нархаш 235 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кулоб як этажа ҳавли мебошад. 4 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. хонаҳо ремонт доранд. баня, кухни, об, свет, ҳезмхона, алохона ремонт доранд. илтимос беҳуда занг назанед, харидори аниқ занг занед, бо муомила мешавад, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 150 000 сомонӣ. чӣ хеле гуфтем, савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат як этажа ҳавлӣ 3 дар хона ва 5 сотиқ замин. посёлкаи наврӯзда ҷойгир аст. пушти молбозори нав, об, свет, канализатсия. 2 хонага қатӣ дар шаҳри ваҳдат алиш мешавад. хонаҳо ремонт доранд. нархаш 220 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ремонти миёна дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ ира метонед 2 хонага кунед дар дуюм ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар гипразем назди заправкаи фарос. дом 9 этажа мебошад. хона дар дуюм ошонаш қарор дорад. перегородка кардагӣ тайёр мебошад. нарх 200 000 сомонӣ. алишам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ пештара калхозу буд. Ду хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, гаражам дорад, бо оби гарм оби хунук таъмин аст. кухни гарнитур мемонад, стенка мемонад, зали калон дорад, қолин мемонад. бо савдаам мешавад. нархаш 155 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон ду хонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар назди ҳайкали модар ҷойгир аст. ягон харидори аниқ боша марҳамат, имо ватсап ҳаст. нархаш 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумо да худо нигаҳботон боша. видеои навро интизор бошед.